хола ҷон, дута духтар дорӣ ҷон. Марҳамат, бори дигар сарояндаҳои ҷавон беҳтарин сурудро пешкаш менамоянд. Марҳамат, гӯш мекунед. Хола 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 ҷон, ту то духтар дорӣ ҷон. Яки шаб ба мо намидӣ, ту бегӯ аз мо чӣ дидӣ, ту бегӯ аз мо чӣ дидӣ. Шӯи хола хола ҷон, ба лабам расида ҷон. Ту бигӯ ба хола ҷон, яки шаб ба мо намидӣ, ту бегӯ аз мо чӣ дидӣ. Бигардам мисли парвона бе дура ҷони хола. Замину осмон аз дастат оромиш надорад. худо қисмат кунад духтар бигирум аз ту хола. ҳамон духтар ки чашмонаш калон мисли пиёла.